ҷоизаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи сайёҳӣ барои соли 2023. Кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҳавасманд намудани шахсони ҳуқуқию воқеӣ барои дастовардҳо дар соҳаи сайёҳӣ озмуни ҷоизаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи сайёҳиро эълон менамояд. ҷоиза барои 6 дастовард муайян гардидааст. Дастоварди беҳтарин дар рушди сайёҳии дохилӣ, дастоварди беҳтарин дар рушди сайёҳии байналмилалӣ, сармоягузори беҳтарин дар соҳаи сайёҳӣ, навовари беҳтарин дар соҳаи сайёҳӣ, кори илмии беҳтарин дар соҳаи сайёҳӣ, дастоварди беҳтарин дар таблиғи маҳсулоти сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон. як муаллиф метавонад дар як вақт 2 ва ё зиёда дастовардро пешниҳод намояд. дастовардҳое ки ба ҷоизаҳои дигари сатҳи давлатӣ пешниҳод ё сарфароз гардидааст қабул карда намешаванд. барои дарёфти ҷоиза вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва субъектҳои хизматрасонии сайёҳӣ метавонанд ба Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Академик Раҷабовҳо 3 ё ин ки тариқи телефони 227 87 03 муроҷиат намоянд. муҳлати охири қабули ҳуҷҷатҳо 15 феврали соли 2024 муқаррар гардидааст.